хоҳишмандое ки ба автобус аз ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳем сафар кунем ба Федератсияи Россия, рейсҳо ҳар ҳафта рӯзи сешанбе буд. Дар видеои пештара чӣ хеле тамошо карда будем. Айни ҳол пас аз 9 май баъди праздник мондем 12 май ва 15 май прямой рейс автобуси нави замонавӣ 4000 ҳарфошта аҳамият дитен омад расид. И автобуси навай бародарон 4000-ро чӣ хеле ки шумо медонед ва мо ҳаракат кардастем ки шумо прямой рейс яъне сафар кунед. ва бисёриҳо ҳам савол метавонанд ки фақат Москва дорем. Не бародарон, на фақат Москва мо дар рейса ҳастем. Челябинск, Екатеринбург, Тюмень ва Новосибирск анам рейсҳои прямоя метавонем муроҷиат кунем ба рақамҳои +992 900 80 84 85 Қурбонали манам ва дар ин рақамҳо дар WhatsApp ман ҷавоб метавонам. Номнавис мекунед, бронировать мекунед ҷойтона ва озод омада бе ҷангу ҷанҷол сафар мекунед. Анам автобусҳои нави замонавӣ дар ва бисёриҳо савол метиҳанд ки дар сарҳад ранги аэропорт мегардонанд бисёр. Не бародарон, кадомое ки яъне шумо сабаб қатъи мегардонанд, кадомоеро ки аэропорт гардондагианд, ҳамин нафарҳо метавонед шумо сафар накунед, расходи зиёдӣ накунед, шуморо мегардонанд. ва нафарҳое ки аэропорт қайр рафтагӣ нест, яъне самолёт қайр рафтагӣ нестанд, шумо метавонед озод сафар кунед. Главное въездотон маҳкам набоша, запрет надошта бошен, депортатсия набошен, судимости надошта бошен, дар муддати 3 сол 3 штрафи носупорида надошта бошен, ягон группаҳои экстремистида яъне хитонада бояд кардагӣ набошен, ягон чизҳои ғайриахлоқӣ тамошо накарда бошен дар телефонотон. Бе ягон мушкилӣ шумо метавонед озод дохили Федератсияи Россия шавед. Ногуфта намонад 12 май 15 май дута рейс прямой то автовокзал Котельника аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Хуҷанд шумо метавонед номнавис кунед ва озод омада сафар кунед.